Салом алейкум, ҳама каса хубен тенҷе. Мо ина дашти ҷим рафтестем. Деҳай чия кай қурбон? Асорак. Асораки боло. Асораки боло карочи. Ина траса нишон шомде, асфальт гаряча нишон де. Ина бачаҳои TikTok лайк абуҷиқе. Шамсдини Шоҳӣ. Лайк ҳам шаташаб биза. Иҷода бизои. Баъд ҳам бурай помир мераям. Ина миёй хиштой омадест. Ина ҳам камаз хиштой омадест. Не, помир намо хору. Ова. Амира роз хору мера. Хору да бад бар загия. На не. Нишон де акай қурбон нигоҳ кун. Нигоҳ кун. Диден охо? Кас мехоҳад праваи экскаваторчики гирифтан. Марҳама номрои телефони ман 8921 908 0748. WhatsApp кор мекунам, ман дар Тоҷикистон чихел десен дашти ҷим рафтестам. Просто абунаи праваи экскаваторчики тамом ту соҳиби права мешавад. Ассалому алейкум акайзоришо, соҳистин саломатиёт хуба. раҳмат калом барои қадар дастгириҳо ки дар ҳаққи мо қадар хизматҳо кардим. мо алҳамдулиллоҳ аз экзамен гузаштем соғ саломат ва баъди чанд рӯз мунтазири права мешем ва соҳиби права ҳам мешем. як борга бо раҳмати калом ва аз мардуми муҳоҷири хоҳишон дорам ки акайзоишора занг бизанен ва иншоаллоҳ кӯмакҳои хуб барои ту барои шумо раво мебинад ва соҳиби права мешед, соҳиби ҷойи кор мешед, соҳиби маоши хуб мешед. ва як бор дигар раҳмати калон акайзоишо. аллоҳ нигаҳбонту бошад. боқӣ дар паноҳи аллоҳ. хайр.